салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Elon TV. Дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, ки замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем. Рекламаш без сумма. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дукомнатаи квартира дар 20 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад. 90 000 сомонӣ бо савдо мешавад. Об, свет доимӣ ҳаст. ҳоҷатуш ҳамаш 100%. Квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, цирк, дукомнатаи квартира дар 10 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳоҷатуш ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, дукомнатаи квартира дар 30 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳоҷатуш ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Ина квартираи фурӯшӣ Бустон, Чкаловский район, Победа, дукомнатаи квартира дар 4 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳоҷатуш ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон, дукомнатаи квартира дар 3 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат нархаш бошад. 187 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳоҷатуш ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, Гулистон, Қайрохум, дукомнатаи квартира дар 2 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳоҷатуш ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. маълумоти зиёдро аз соҳиби хона дастрас намоед. чӣ гунае ки мебинед, гараҷам дорад. Ина квартираи фурӯшӣ дар Бустон, Чкаловский райони Меҳргон, дукомнатаи квартира дар 4 этаж қарор дорад. 81 метр квадрат квартираро мешавад ки секомнатааш кунед. нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳоҷатуш ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад.